дар беморхонаи клиникавии вилояти Суғд конфронси илмӣ амалӣ барои беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ соҳаи дандонсозии замони муосир бо ташаббуси маркази хусусии дандонпизишкии Садаф баргузор гардид. Дар конфронси мазкур 3 нафар мутахассисони варзидаи хориҷа аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, Корея ташриф оварданд. дар конфронс гуфта шуд ки ояндаи стоматология ин имплантология буда бояд ҳар як мутахассиси соҳаи дандонпизишкӣ ин мавзӯъро аз худ намояд ва аз ӯҳдаи гузоштани имплант баромада тавонад. این خیلی کنفرانس ها رو ما همین سال باری سیوم گذرانده ایستادیم با تشبس و همکاری و دستگیری مثال کلینیکی استоматологی خصوصی صدف می باشد که سردارش نوید جان غفوریش توراف می باشد. ما البته میناداری خود رو با آن کس ایثار می نماییم برای آنکه آن کس برای بهتر نمودن و برای پیشرفتی ساحه استоматологی در جمهوری تاجیکستان بسیار کوشش به خرج داده ایستادند. маркази хусусии дандонпизишкии Садаф тӯли 10 соли фаъолияти хеш тавонист ба як маркази бо нуфузи дармонгоҳи соҳаи дандонпизишкӣ дар шаҳри Хуҷанд мубаддал гардад. имрӯз дар шаҳри Хуҷанд 3 нуқтаи хизматрасонӣ дармонгоҳи хусусии Садаф фаъолият мекунад. мо имрӯз медонем ки қариб ки ҳар рӯз соҳаи стоматология пешрафта истодааст, 3D буромда истодааст, компютери томограф буромда истодааст. ин рӯза рӯз бисёр шуда истодааст. ин ҳамаш барои пешрафти соҳаи стоматология мусоидат мекунад. дар маркази хусусии дандонпизишкии Садаф барои пешрафти соҳаи тандурустӣ хусусан соҳаи дандонпизишкӣ таҷҳизотҳои нав ва муосир аз давлати хориҷа ворид карда шудааст. бинобар гуфти сардухтури марказ Наимҷон Тӯраев, ҳадаф аз даъват намудани мутахассисони хориҷа ба ин конфронс маълумоти бештар додан, оиди таҷҳизоти нави ба марказ ворид шуда, инчунин тарзу усулҳои ҷарроҳии соҳаи дандонпизишкӣ барои табибони маркази хусусии дандонпизишкии Садаф мебошад. мутахассисона таклиф кардем ки як намуд бо ҳамин информатсияе ки худошон нисбати ҳамин ташхис доранд ба мо пешкаш кунанд барои фаҳмидан ва истифода бурдани бо ҳамин ташхис. ин ташхисгоҳ барои мо барои фаъолияти мо бисёр мусоидат мекунанд аз тарафи ташхис гузарондан, яъне диагностика ва табобати ин ё он дар соҳаи стоматология ва дар соҳаи лор, духтурҳои лор бисёр аз ин истифода бурда метавонанд аз ин ташхисгоҳ ва ҷарроҳони соҳаи стоматология. духтури дараҷаи олӣ Сидиқ Умаров мегӯяд ки дар 20 соли охир соҳаи стоматология дар кишвари мо рӯ ба тараққӣ овардааст. اون تجهیزات هایی که نو برآمده ایستاده در ساحه استоматология مر توموگراف ها هستند که 3D میگویند. این همه جاغ رو مثلا جاغ روی رو با هر یک طرف گیچر اگر لازم شود با بوریشش نشان داده میتوانند. حتی اینکه تا 0.5 میلیمتر بوریش نشان داده و یک میتوانند. این کاری مو دکتران رو چه میکند؟ آسان میکند برای پیشرفت همین، یعنی برای گذاشتن ایمپلانتات. маркази хусусии дандонпизишкии Садаф имрӯз ҳамкории хешро бо шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон хеле хуб ба роҳ мондааст. мутахассисоне ки аз давлатҳои номбурда омаданд ба маҳорати табибони Тоҷикистон, махсусан вилояти Суғд баҳои баланд доданд. конфронс ба таври озод сурат гирифта, иштирокчиён ба саволҳои хеш аз мутахассисони соҳа ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. Из-за того, что часто меняют дизайн, вот, то есть вы поменяли дизайн, это новый имплант считается. Вот, за 15 лет без изменения дизайна этот имплант существует, это научно доказано. Потому что, я почему говорю, вам всегда задают вопрос пациент, а сколько имплант стоит? Сколько он простоит? Вы даете пожизненную гарантию, или он будет сколько существовать? Вы можете ссылаться на вот то, что вот есть научно доказанный результат. ташкил ва баргузории конфронсҳои илмӣ амалӣ пеш аз ҳама барои баланд бардоштани донишу малакаи табибони дандонпизишк саҳм гузошта имкон медиҳад ки ин мутахассисони соҳа ивази таҷриба намоянд. ما آینده باز حرکت میکنیم، باز کوشش به خرج میدیم که برای پیشرفت همین استоматология من خیلی کنفرانس ها، سمینار ها، من خیلی جمع آمد هایی که برای به پیش بودن برای نوآوری آوردن چی کنیم؟
боз ташкили онро боз зиёдтар намояд. бо воридоти таҷҳизотҳои замонавӣ ва омӯзиши паҳлӯҳои дигари соҳаи мазкур табибони мо метавонанд хизматрасониро дар самти дандонпизишкӣ беҳтар ба роҳ монанд.